тамошобинони азиз, инҷо шаҳри қадима унвон гирифтааст. Шаҳри қадима аст ва дар масоҳати зиёда аз 15 гектар сохта шудааст. Сохтмон дар инҷо тақрибан 3 сол идома кардааст ва зиёда аз 6000 нафар устоҳои чирадаст инҷо заҳмат кашидаанд. ин шаҳри абадӣ қалби маркази сайёҳии боғи таърихии этнографист. Дар ҳудуди инҷо 44 адад биноҳои беназири нусхаи аслӣ бунёд шудааст. ҳунармандон аз тамоми минтақаҳои Ӯзбекистон дар ин шаҳри абадӣ ҷамъ омада ҳунарҳои мардумиро ривоҷ медиҳанд. Ҳафиз Сайдуллоев сулолаи шашуми оҳангарони Бухорост. Кортсозиро аз бобояш омӯхтааст. ҳанӯз 5 сола буду ба бобою падараш дастёрӣ мекард. имрӯз корду қайчӣ, шамшеру дигар ашёҳои оҳангарии ҳунармандони бухороиро мардуми таҳҷоӣ ва хориҷиён харидорӣ мекунанд. Дар ин раста Ҳафиз Сайдуллоев бо бародаронаш кортсозӣ мекунад. Ми бачагӣ сар мекунем кора, уже бачаҳои моям уже устозода шудагӣ. Мо 5 сола уже усто мешавем. Бухорова машҳур кордо, на фақат Бухорова, Ӯзбекистон, дунёва экспорт мекунем. Ин кордоя, кордо, шамширо, дастаи ана қайчӣ, қадимии қайчиҳо, ино магазин ба дӯкон намефурӯшад. Интоин қайчиҳоя мо худод месозем, фақат Бухоро ба интоин қайчиҳо месозанд. арзиши як корди сохтаи ин ҳунармандони пуштии бухороӣ аз 100 сомонӣ то 15 000 сомонӣ аст. Вобаста ба ҳаҷму андозаву намуди корд нарх тағйир ёфтанаш мумкин. Дар растаҳои дигар ҳунармандони Ӯзбекистон заргарӣ, мисгарӣ, кулолгарӣ, кандакорӣ, зардӯзӣ, кашидадӯзӣ мекунанд. Ҳамаи ин ҳунармандон аз авлоди сеюм, чорум, панҷум, шашуми ҳунармандони минтақаҳои гуногуни Ӯзбекистон ҳастанд. Инҷо маркази ҳунармандон буда бо мақсади рушди ҳунарҳои миллӣ мактаби устодиву шогирдӣ нигоҳ дошта шудааст. Даромадгоҳи шаҳри абадиро аз ду тараф бинои нақшу нигор ва қошинкории аз нусхаи аслӣ бардошта шуда, Амир Темур ва мадрасаи тиллокорӣ, манораи хонаҳои қадима зеб медиҳанд. дохили ин биноҳо тарабхонаи зимистона аст ва барои меҳмонон хизмат мекунад. Аввалин шуда сарони кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай моҳи сентябр ба ин тарабхона ташриф оварданд. Дар шафати тарабхона боз як бинои дигар ҷойгир шудааст. инҷо майхона аст. намуди гуногуни нӯшокии истеҳсоли Самарқанду Бухороро ба фурӯш гузоштанд. Дар маркази шаҳраки қадима бозори чорсу ҷойгир шудааст. Аслан макони савдо ки бо ном Сиёбозор шинохта шудааст, аз асри 10 инҷониб дар Самарқанд амал мекунад. нусхаи бозор дар шаҳри абадӣ фаъол аст. дар инҷо тамоми молу маҳсулоти бозори шарқ, тармеваю хушкмева, маҳсулоти хоҷагии қишлоқ ва намудҳои гуногуни озуқаворӣ аз қабили ҳалвои ширинӣ ки маҳсули ҳунарҳои халқӣ мебошад ба фурӯш гузошта шудааст. дар як кунҷи шаҳрак бошад танӯри нону самбӯсаи самарқандӣ гузошта шуда, сокинону меҳмонон бо чойи самовор аз он истеъмол мекунанд. амфитеатри баҳорона боз як иншооти муҳим дар шаҳри абадист. саҳнаи он ба 180 дараҷа тоб мехӯрад. дар шафати амфитеатр расадхонаи Улуғбек сохта шудааст. дар маҷмӯъ шаҳри абадӣ нусхаи аслии мавзеъу макони таърихии Самарқандро фарогир аст. сохтмон дар ин комплекс шаҳри сайёҳӣ идома дорад. гузориши Муҳаббат Муродова ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар аз шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон.